ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз мехостам маълумоте барои муҳоҷирон ройгон кӯмаке ба муҳоҷирон расонам ва маълумоти пурра гирифтан, оиди ба қайд гирифтан вақте ки аз тоҷикистон ба хориҷи кишвар сафар мекунед, пеш аз ҳама оиди ба қайд гирифтан, сипас патент, онҳое ки мехоҳанд кор кунанд, РВП, яъне ки зисти муваққатӣ ва вид на жительство, дар бораи ҳуҷҷатҳоро дар куҷо бояд тарҷума кунед, ба шумо маълумоти ройгон пешниҳод кунам ва агар хостед дар комментария саволҳоятонро нависед ва ба пуррагӣ ман ба шумо ҷавоб медиҳам. агар шумо ҳамаи ин корҳоро саривақт ба анҷом расонед ва қонунҳои дигар мамлакатро вайрон накунед, касе наметавонад ҳуқуқи шуморо поймон созад. агар на танҳо ман, агар якояки мо ҳамаи мо ба ҳамдигар ақаллан ёрӣ расонида фаҳмонда дилҳо гузаронем, мумкин ягон муҳоҷир ба мушкилӣ наафтад. ғарибӣ албатта ба ҳамагон маълум аст ки хеле сахт аст. беҳуда нагуфтанд ки эй ғарибӣ дар сафар ёрад худо, ҳар куҷо ҳастӣ нигаҳдорад худо, нест касе аз ҳоли зорат бохабар, достӣ аз ҳолат хабар дорад худо. гар нашуд осон корат ғам махӯр, мушкил осон кун ба ҳар корат худо, дар сарат ояд балое хаф макун, аз балои бад панаҳ дорад худо. ҳамчу Юсуф чоҳу зиндонат кунанд, аз чаҳу зиндон ба тахт орад худо. чун шуди бемори дарди бедаво, маъюсу бемор шифо корад худо. эй Саид, домони худ покиза дор, рӯзи маҳшар ҳам харидорад худо. ҳамаи ғарибонро албатта пеш аз ҳама аллоҳи меҳрубон нигаҳбон мешавад, барори кор метиҳад. аз ин рӯ эй парвардигори ман, ҳамаи ғарибонро дар паноҳат нигаҳбон шав.